ҷумҳури Тоҷикистон ба истиқлолияти комил ноил гашт. Ба дастатсолаҳо худованд ин неъмати бебаҳоро ба мо лоиқ донист. мо ба таърихи кӯҳанбунёди худ рӯ овардем, ба авастои муқаддас, ориёи бузург, аз нав ба ободонӣ пардохтем, роҳҳо, пулҳо, корхонаҳои хурду бузург, насли ҷавонро дар рӯҳияи меҳнатдӯстӣ, худшиносии миллӣ тарбият намудем. дар асри ҷаҳонишавии олам мо бояд бештар аз ҳар вақт ҳушёру далер бошем, зеро ки вақт инро талаб менамояд. маризиҳои сирояткунандаи хавфнок монанди бемории пайдошудаи норасоии масъуният метавонад ба насл зиён оварад. аз ин рӯ мо бояд дурандеш бошем, аз хислатҳои нопоки инсонӣ даст бикашем ва ба варзиш, хондан, ободии диёр, корҳои наҷиби ватандорӣ бипардозем. дар ҳама марказҳои пешгирӣ ва мубориза бо БПНМ шумо метавонед аз санҷишҳо гузаред, машварат гиред. ба шахсони гирифтори вируси норасоии масъунияти одам табобати зидди ретровирусӣ бепул пешниҳод карда мешавад. ҳама хизматҳо махфӣ ва ройгон аст. имрӯз аз санҷиши бепул бигзар, то фарду сарфи гаронӣ накунед.